Мо дар майдони Душанбе Арена қарор дорем. Бояд бигӯем, ки аслан ин ҷо дастаи Душанбе 83 омодагиҳои худро ба мавсими нав шурӯъ кардааст. Ин нукта боиси зикр аст, ки ҳамагӣ соли пор дастаи навтаъсису навбунёди Душанбе дар лигаи якуми мамлакат бозӣ мекард. Баъд аз як сол онҳо имкон пайдо карданд, ба лигаи олии мамлакат роҳ ёбанд. Ва қабл аз он ки бачаҳо ба майдон бароянд ва тамрина шурӯъ кунанд, мо бо бачаҳо мехоҳем, ки андаке суҳбате ҳам бикунем. Фарҳод, чӣ эҳсос аст ба лигаи олӣ баромадан? Гӯем, ки мо бо чӣ заҳматҳо дар якум лига, мисол, чӣ қадар заҳматҳо кашидем, ки бар ҳайати, гӯем, лигаи олӣ баромадан, хеле заҳматҳо кашидем, ки Хело мушкил буда? Гӯем, хеле мушкил буд, дар он ки дар якум лигаам дастаҳои бақувват ҳам буданд дар Кадом бозӣ аз ҳама дида мушкил буд? Бо дастаи Эсхатамо каме ҳам, гӯем, заҳмат кашида будем. Мушкил, ҳамин бозӣ мушкил буд? Хуб, акнун лигаи олӣ мусаллам аст, ки хело мушкилтар аст, чунки дар он ҷо грандҳои футболи тоҷиканд. Хело мушкил мешавад. Оё омодаен? Мо бо як омодагии хуб ба дастаи, ба лигаи олӣ баромадем, ки албатта, ки мо бояд нишон диҳем, ки дар лигаи олӣ ҳам бозӣ карда метавонем. Бисёр хуб. Фарҳод, мана ҳамин ҷамъ шудани бачаҳо чӣ гуна сурат мегирад? Шумо ҳама якҷоя меоед ё ки якта якта ҷамъ мешавед? Чӣ хел аст? Мо ҳамин мураббии мо, ки дар як вақт мегӯяд, мо ҳамамон дар як вақт ҳамин ҷо мешавем. Ҳамаи бачаҳо дар як вақт ҷамъ мешаванд. Ҳастанд нафароне, ки дер мекунанд? Хел намешавад. Дар ҳар як даста ҳастанд, ки як нафар, ду нафар дер мекунанд. Агар дер кунанд, чӣ муҷозот аст? Мо ба забони русӣ мегӯянд, туннел мешавад. Ҳама онҳоро дар туннел муддат латукуб мекунем. Латукуб ба маънои сабукашохи. Хуш, дӯстони азиз, мо ин чиза мушоҳида хоҳем кард. Кадом нафаре ки дер мекунад, албатта, мо уна мебинем ва ман аз Фарҳод мепурсам, аслан ки кӣ дер кард ва ба чӣ дастур ӯра муҷозот мекунанд. Ба суҳбати мо маъмури дастаи Душанбе 83 Умар Нуров ҳамраҳ мешаванд. Ман мехостам бигӯям, ки шумо дар даста ба чӣ ҷавобгӯ ҳастед? Вақте ки даста ҷамъ мешавад, сармураббӣ ҳамаи инвентарое, ки ба ӯ лозим аст, ман тайёр мекунам. Сармураббӣ кори худро сар мекунам. Аслан ҳамун таҷҳизот, ки мегӯед, аз чӣ иборат аст? Ҳам бисёр туп вобаста, ҳам якум туп, баъд фишка, жилетка, конусҳо, мана барьерҳо барои кор омода кардан, монеаҳо ташкил мекунем. Сармураббӣ кори худро сар мекунад. Инҷо бачаҳо гуфтанд, ки баъзан нафарое ҳастанд, ки дер мекунанд, баъзан нафарое ҳастанд, ки барвақт меоянд. Аслан ҳамин ҷамъ омадани бачаҳо чӣ гуна аст? Хай, як муҷозоти футболӣ гӯям, хато намекунем. Ҳам дер мондагиёра хай як шапалоқими рамзӣ, ин мобайни ду хат кати мегузарад, яктагӣ мехӯрад, намехӯрад, худо подшо. Амаида бачаҳо хурсанд шуда, дюм кара дер намемонад. Камҷон, гап дастане, ки ислоҳ мешавед ё не, агар дер кунеду, масалан, муҷозот шавед? Бале, ислоҳ мешавед. Ягон маротиб шапот хӯрдаед? Не, не, не. Ҳама вақт сари вақт меоӣ ба футбол? Бале, сари вақт меоем. Бачаҳо ҳангоми овардан ва тақсим кардан ҳамун таҷҳизот ё ҷамъ кардани ҳамунҳо ба шумо кӯмак мекунанд ё ин ки сирф ин ба уҳдаи шумо аст? Ин хе гирем, ҳама ин ба уҳдаи ман асту, лекин бачаҳо ҳама якдилона, якҷоя ман ба ёрдам медиҳам. Мана оҳиста оҳиста ҳайати даста ҳам ҷамъ мешавад. Ҳоли ҳозир сармураббӣ меояд ва бачаҳо ба тамрин шурӯъ мекунанд. Ва албатта, мо тамрини онҳоро барои шумо ҳатман нишон хоҳем дод ва ҳам албатта хоҳем фаҳмид, ки имсол дастаи Душанбе 83, ки дар лигаи олии мамлакат бозӣ мекунад, бо чӣ ҳадафҳо ба лигаи олӣ омадааст. То ҷамъ гаштани ҳайати даста, Умар Нуров, маъмури даста, таҷҳизотро барои машқи имрӯза омода мекард. Инҷо маъмури даста Умар Нуров, дидем, ки дар тӯбҳо чизе менависад. Чӣ менависед ва ба чӣ хотир? Ино ҳамин вақте ки тӯб як аз майдон берун мешавад ё ки ягон гудак мегирад, ё ягон командаи дигар мегирад, ҳамин бинанд, ки ҳамин надписи ҳамин Рақамҳо навистагиан, ҳо, мегӯянд ки футболбозони маҳаллаи 83 буда. Шумо чӣ навишта истодаед дар ин ҷо? Маҳаллаи 83. Яъне номи дастаро менависед? Номи даста. Туп гум намешавад. Ҳама кадом кам гирифт ки уҷа вақти бозӣ ба як сеткаи дига ба мерад. Ака ҳам як тупа бинем, аз они шумо будааст гуфта бо гардонда медиҳанд. Барои тупҳо гум намешаванд. Аслан ҳам хеле таҷриба ҳаст ки тупҳо гум мешаванд. Мешаванд, мешаванд. Агар тупҳо якхела бошанд, гум шуданашон мумкин аст. Яъне пешаки шумо коре мекунед ки албатта тупҳоятон ҳеҷ вақт гум нашаванд. Манам хеле чизои чизи дастаро менависем. Ҳамин одамои дидагиам мебинанд ки ҳамин ҳақиқатан ман ҳамин тупҳо аз они вай команда будааст. Баъд баргардонда медиҳанд. Хуш, дӯстони азиз, мана як таҷрибаи осона ки дигар барои гум нашудани тупҳо фикр мекунам ки барои маъмурони дастаҳои дигар ин хеле дарси хуб ҳам ҳаст. Инак сармураббӣ Тоҳир Муъминов ҳамроҳ бо менеҷери даста Чарли низ ба варзишгоҳ ҳозир шуданд ва машқи имрӯзаи даста оғоз гардид. Машқи даста чун ҳамешагӣ аз суҳбат бо ҳайат оғоз мешавад. Мне понравился первый тайм игра с ЦСКА и второй тайм игра с Регаром. Остальное меня, в общем, не устраивает по игре. Понятно, да? Значит, проблем очень много, проблемы надо решать и проблемы надо решать кардинально. Очень не понравилось то, что 3 игрока нападения выставляют, 3 игрока ждете только на открытых мячах, без борьбы, без ничего. Тот Ильчебек, который мне был, нужен был там, который с игре с Регаром, я тебя похвалил, мне такая игра нужна. А стоять друг друга обижаться, кто кому пас не дал, не устраивает. Договорились, да? По работе так, сейчас 3 кружочка бежим, хорошую разминку делаем. 3 серии у нас по 10 идет. В перерывах мы квадраты играем. Сегодня такая работа. С завтрашнего дня у нас чисто идет технико-тактическая работа с нагрузкой. Ну, договорились, пошли все вместе. Мавҷудияти чунин як анъанаро ки дермонда муҷозот мегирад, сармураббӣ низ тасдиқ кард. Я с ребятами разговаривал, еще вы не пришли, они сказали, что у нас есть такая традиция, если кто-то опаздывает, коридорчик и... Да, обязательно, есть... сейчас это будет, сейчас вот если подойдет парень, он обязательно это пройдет, да, сейчас, да. Я хотел... Увидеть, да? Да, увидеть все это. Манат, Далер, дер кард, мутобиқи ваъдае ки ҳам сармураббӣ ҳам бачаҳо гуфтанд, аз ҳамин роҳрав мегузарад ва ӯ муҷозот мешавад. Далерҷон, чаро дер кардӣ? Радар ман ка такси. Хуб, Тоҳирҷон, чӣ гуна мешавад ин? Боз мебинем. Рафтем. Хуб, тамошо мекунем. Вау, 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 вау. Ман ҳеҷ вақт хоҳони он нестам ки касе дар ҳайати Душанбе 83 дер кунад. Ин хеле муҷозоти сахт буд. Тоҳир Муъминов ҳамагӣ як моҳ аст ки дастаро қабул кардааст ва аммо ба гуфти худаш бештари бозингаронро медонад ва мушкилии якдигарнофаҳмӣ дар даста вуҷуд надорад. Нормально, многих ребят знаю, так нормально приняли команду. Посмотрим, что получится. Команда новая, команда, амбиции большие. У нас в Таджикистане любой клуб из 10 команд, которые играют в высшей лиге, у всех амбиции. Любой спонсор, любой, значит, руководитель клуба, какие деньги делает, не делает, какие вложения делает, сразу требует результата. Ба гуфти ӯ, бачаҳо сатҳи лигаи олиро хуб эҳсос мекунанд. Инҷо аслан сатҳ дигар асту суръат дигар. Потому что здесь все быстрее идет, все, значит, и мысль быстрее, и движение быстрее, и сама игра по-другому идет. Если в первой лиге они могли себе позволить где-то забивать моменты, где-то не забивать, а потом снова моменты создавать, конечно. А в высшей лиге, значит, если есть момент, его надо забивать, и потом будет результат. Албатта, мисли ҳар як мураббии ҳирфавӣ, Тоҳир Муъминов мехоҳад ҳайати мавҷудаи дастаро комилтар кунад. Любой тренер, даже, смотрите, Манчестер Сити при Гвардиоле, какой бы там звездный состав ни был, он все равно хочет всегда укомплектовываться. Я, конечно, хочу укомплектоваться. Это вратарь, это один центральный защитник нужен, один полузащитник, еще один нападающий. Это 4 позиции, которые я бы хотел укомплектовать. Сам хребет команды. Дастаи Душанбе 83 ҳамчун як дастаи навкори Лигаи Олӣ пеши худ вазифаҳои мушаххас гузоштааст. В любом случае, какая бы команда ни была, как бы, какой бы состав ни был, любой тренер хочет высокие задачи. Блин, чем выше, тем лучше. Тройка, пятерка или просто оставаться? Не, просто оставаться, я просто не согласился бы работать, во-первых. Ну, интересно поработать за тройку, посмотрим, что получится. Хотя у нас сейчас очень много команд, и, ну, и Стекло, он комплектован, он лидирующая команда нашей республики, Хаджент, тоже укомплектованная команда. Остальные все команды равны, поэтому всегда можно говорить о том, что за тройку можно биться. Акблей Ҷонс дар қиёс ба баъзан аз ҳамватанони худ чандин сол аст, ки дар Тоҷикистон бозӣ мекунад ва бо гуфти худаш дар мутобиқшавии легионерҳои нав дар даста кӯмак мекунад. Ман барвақттар ба Тоҷикистон омадаам ва ба бачаҳо кӯмаки худро дареғ намедорам. Нафарони пештар омада ба ман кӯмак карда буданд ва имрӯз навбати ман аст. Иллати дар машқ ширкат накарданаш бошад, лат бардоштанаш дар бозиҳои Ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон мебошад. Аммо ба гуфти табибон, баъд аз як ҳафта ӯ метавонад ба ҳайати умумӣ баргардад. Дар бозии қаблӣ лат бардоштам, зонуям камтар дард мекунад. Аммо табибон мегӯянд, ки баъди 6-7 рӯз пурра сиҳат мешавам. Ҳозир аллакай худро хеле хуб ҳис мекунам. Дар ҳадди аввал ба назар чунин намуд, ки легионерҳо алоҳида меоянду алоҳида машқ мекунанд. Аммо Тоҳир Муъминов шубҳаву гумони моро комилан рад кард ва гуфт, ки ҳаргиз ба гурӯҳбандӣ дар даста роҳ намедиҳад. Просто там раздевалка очень маленькая. Или мне так показалось? Показалось, да? Да. Здесь, где я работаю, я стараюсь, чтобы не было такого, значит, что это легионер, это наш местный парень, поэтому сплоченный коллектив должен соответствовать. Просто там раздевалка маленькая, из-за этого, может, не было все так. Албатта, чун ҳамаи дастаҳо айни ҳол диққати бештар ба машқҳои физикӣ дода мешавад. С 15 января мы начали тренировки, у нас практически на физические кондиции, чтобы подогнать их, у нас не получилось. Я думаю, что сейчас вот этот промежуток за 8 дней надо как-то подогнать и готовить и к турниру. Все равно турнир, он нужен, надо играть. Тоҳир Муъминов яке аз мавқеъҳои заъфи даста мавқеи дарвозабонҳоро номид ва усулан нигаронии сармураббӣ беҷо набуд, зеро мураббии дарвозабонҳои даста низ ин нуктаро таъид кард. Камбудӣ ёзи хай бигирем, яким чиз қад. Қади баланд боша бо ва дигар хелай. Дарвозабони хубай, қадаш майда, хой нахой ягон хали мешавад футболда. Барои мегӯям, ки мо барои ҳамин ҳозир чӣ мегӯям, камбудӣ ҳамеро мо дар ҳамин тренировкаҳо ислоҳ кардастем. Ин позитсия мемонем ҳар як чизда фишка мегӯям, ҳамин кора бояд ба ҳамон хеле чизе ки ҳаста мо гап мезанем, бояд ҳамин кора кунанд. Ҳамаи туғрӣ кардан дар бозӣ ва амалаш баъд иҷро мешавад. А як тараф мустаҳкам ай, мо дорем. Бикун барои дуюм бо кор кардан кора, барои дуюм дарвозабон. Бо аста сеюм дарвозабон. Мо бояд ки ду дарвозабони беҳтарин бошад дар ҷумҳурӣ. Мо ҳамин кор мекунем. Замони тамрини ҳайати даста мо мушоҳида кардем, ки дар як гӯшаи майдон Хуршед дар алоҳидагӣ машқ мекунад. Барои чӣ дар алоҳидагӣ машқ мекунӣ? Я во время игры с Вахдатом получил травму, сейчас восстанавливаюсь, легкую работу провожу, чтобы побыстрее вернуться к команде. Доктора что говорят? Доктора говорят, все нормально, в принципе, чуть немного надо потерпеть, и все будет хорошо. Травма не серьезная? Не особо серьезная. А вы раньше где играли? Раньше в Паншере играл. Паншере. То есть у вас есть опыт высшей лиги игры, да? Да, небольшой опыт высшей лиги у меня есть, да. А ребята, те, которые в первой лиге играют, спрашивают, как там высшая лига, какие команды? Ну нет, особо не спрашивают никто, все в принципе понимают, что да как. Вижу, что в вашей команде очень много легионеров. Вы хорошо общаетесь? Ну, у меня проблем с английским языком нету, я с ними общаюсь на английском. В принципе, как бы общий язык находим в команде. Удачи и здоровья. Спасибо. Спасибо. Албатта, чун як мураббии ҳирфавӣ, Тоҳир Муъминов низ мехоҳад, ки шартнома бо сармураббиён ҳадди ақал барои 2 сол баста шавад ва дар ин масъала Федератсияи футболи Тоҷикистон кӯмаки худро расонад. Беда, конечно, что игроки подписывают контракт на один год. Это очень плохо. Да и чё, это плохо, Потому конечно. Что только начинается, только кого-то притерешься, что-то будет, и завтра он скажет, лучшие условия будут, они уйдут туда. Идеальный вариант, когда, ну, 2 года минимум. Конечно. Да, с тренерами та же самая ситуация. И сейчас по тому, как ведет сама структура Федерации футбола, как она ведет по отношению к тренерам, значит, если есть контракт на год, чтобы не было такого. Ну, бывают провалы, бывает, но согласитесь, вот, опять же, я говорю, сейчас Манчестер Сити, он сейчас не может в чемпионате, проигрывает тому, тому, идет на втором месте, есть недовольство, но у него есть контракт. Если его хотят уволить, они платят неустойку. Поэтому, если федерация серьезно в этом плане будет защищать тренеров, тогда я не думаю, что будет увольнять кого попало. И здесь еще один такой момент, и вот на данный момент, этот год очень интересный. Смотрите, ЦСКА пригласил легионера тренера. Истиклол, ну, Левченко он наш, но тоже с украинским гражданством. Ну, Левченко наш парень. Сейчас Хаджин, тренер иностранец. Не знаю, сейчас еще кто-то, какие-то команды, может, что, вот Истаравшан, по информации, тоже хотят с Узбекистана привезти. В любом случае, даже если мы сейчас сюда привезем Гвардиолу, Мауриню, там, Клопа, всех привезем на 10 команд, кто-то же все равно последнее место займет. Да. Кто-то возьмет первое место. Еще после трех туров сразу выгонять тренеров. Вот в этом плане, если федерация поддержит, я думаю, что и тогда тренер немножко будет увереннее чувствовать себя и будет работать более плодотворно. Ҳарчанд бозиҳо дар Лигаи олӣ мушкиланд, аммо раҳбарият назди ситоди мураббиён вазифаҳои худро гузоштааст. Бачаҳо бошанд, аз грандҳои футболи кишвар тарс надоранд, дар ҳоле ки Хуршед ва Ҷонс бошанд, дар ҳайати дигари дастаҳо борҳо бо онҳо рӯбарӯ гаштанд. Ман таҷрибаи бо дастаҳои Лигаи олӣ бозӣ карданро дорам ва фикр мекунам, ки мушкил намешавад. Агар лозим бошад, ман ба бачаҳои дигар низ дар ин маврид бо маслиҳат кӯмак карда метавонам. Не боитесь, что в высшей лиге играет там Истиклол, Худжанд, гранды нашего футбола? Да нет, особо не боимся. Главное, самому быть готовым, а там проблем нету, в принципе. Ба саволи маъмулии мо, ки дар ҳоли доштани имкон киҳоро ба даста даъват мекунад, Тоҳир Муъминов ба таври зайл ҷавоб гуфт. Если делать пиар, можно приглашать кого угодно, что угодно, если делать пиар. Нет, если, вот, кроме пиара. Кроме пиара. Я сторонник того, что приглашать качественных игроков, которые будут делать отдачу. И, значит, Поименно можете назвать? Ну, мне нравится Месси, мне нравится, ну, однозначно, например, тот игрок, который украсит любой чемпионат. Ну, есть другие игроки, которые... Тот же Роналдо, он тоже украсит чемпионат, например. Ну, я вот... Я говорю, что, знаете, о каких вещах. Но уровень нашего чемпионата соответствует тому, что вот, например, я Года 4 назад, да, помните, в Истиклоле была плеяда таких игроков, Маута, да. Бледа Родригес был, Мехди Чоудуи был, потом вот этот задний защитник. Это была хорошая плеяда, они украшали наш чемпионат. Да. Я за таких игроков, которые украсят наш Испанец чемпионат. Был, ганец был, да, иранец был. Да. И плюс к этому такой пик был формы Нурик Давронов, Фатулов, Фатулоев, это была идеальная команда. Вот, И когда против них, я тогда работал в Хайре, и когда мы против них выступали играть, и мои ребята горели, чтобы играть против них. Был красивый футбол, мы проигрывали, да, 2-1, 1-0 проигрывали, но это было хорошо, это было, болельщики удовольствие получали от такого чемпионата. Тоджон, вам удачи. Спасибо. Я уверен, что Душанбе 83 будет выступать в высшей лиге на том уровне, который вы мечтаете и хотите. Спасибо. Удачи вам. Спасибо. Машқи охирине, ки ҳайати дастаи Душанбе 83 дар имрӯз иҷро кард, ин давидан ба як масофаи муайян аст. Дӯстони азиз, дастаи навтаъсису навбунёди Душанбе 83-ро дар Лигаи Олии мамлакат хело бозиҳои пурмашаққат интизоранд. Онҳоро зарур аст, ки бо грандҳои футболи кишвар Истиқлол, Хуҷанд, Регар вохӯранд ва мо барои тай кардани ҳамин роҳи пурмашаққат дар Лигаи Олӣ ба дастаи Душанбе 83 барору комёбӣ мехоҳем. Дар ҳамин ҷо барномаи Футболи тоҷик ба анҷом мерасад. Аз шумо даъват мекунем, ки ҳамеша телевизиони варзишро тамошо кунед.